Салом дӯстони азиз, боз хонаи фурӯхту дар шаҳри Кумтоно дар пушти Мерос яке тарафи Жиргарадоғ аз 5 хона иборат ҳаст ва инчунин дарахтони мевадиҳанда ҳам низ дорад. Аз 9 сотиқ иборат ҳаст. Ба рубли русӣ 5 миллион мешавад. Ба тоҷикӣ курс ҳар хел шуда истодааст. Барои ҳамин курс ба нигоҳ савдо мешавад дӯстон. Ҳай рафтем видеоро то охир тамошо кунед. Ҳамин видеоро лайк монда падилиса кунед, то ки дигар ҳамшаҳримоям бинанд. Боз як чизро ногуфта намонам. Кӯча рӯ барои Макбургер. камтар пастар ки равем агар ба алисаи тарафаш мебурад. Ва инчунин ток ангор ҳам дорад. Тош ҳаст. Дарахти анор инҷа ҳавзаш. Дарахтони мевадиҳанда низ ҳам дорад. Аз 9 сотиқ иборат ҳаст. Инҷа ҳоҷатхона, инҷа гараж. Обши 9 сотиқ. Не чӯ инҷа дакорде охе. Инҷа танӯрхона будаги бемо танӯрҳои шинонда корбахш карда мешавад дӯстон. Инчунин мана инҷа хона. Аз 5 хона, аз 5 хона иборат ҳаст. Мана хонаҳоро бо диққат тамошо кунед дӯстон. Ҳол дивор рангу бор карандакор просто ин хонада ҳеҷ кас зиндагонӣ намекунад. Барои ҳамин сабаб фурӯхта истодаам. ремонти нақс карда ин хонадиам шида мешавад бемалол сари роҳ. инҷа зал. хони пештара ремонт пеш кардаги ҳозир ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад дӯстон. номери соҳибашонро дар рӯи экран мегузорем дӯстон. ба тамос баромада бо савдо хоҳед кард. ҷо чочкошам ҳаст. айбон типа ва инчунин дӯстон касе ки хона фурӯхтанӣ ҳаст, мошин фурӯхтанӣ ҳаст, метавонед ба рақамҳои 98 858 39 39 ба тамос баромада бошед. ва пушти хона ҷа ҳамом, ҷои туалет ҳар дошт. ёнаш гараҷ. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки
вақти худро дариқ надошта тамошо кардед.